Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса хубен назин. Духтаро бозам навори имрӯз аст анамин амуд барашкаҳои гулдори фасони гармакак гулҳои ипек 180 сомон. И фиолетови наомада нигоҳ кунед. Ранги асосиш наомада духтаро, и фиолетови намедонам ай сабаби чӣ боша. Фиолетови асосиш намеоя. Хайр аст чӣ диган ки фиолетови суратам ам мехемеоя мақсад. Ин дуюм гулуш розовича ҳай. Ишам аҷоибот хушрӯ 3 метрш 180 сомон сер санган ҳамаш гулҳои ипекан духтаро. Касе до доставка дар кораи марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экран метонен даромада заказ кунен. Доставка ба ҳама ҷо дорем. Натиём насим нишбо сангош кабути электрик гулҳои нав омода духтаро. иро бинед чӣ хел хушрӯакан ҳамаш гулҳои ипекан 180 сомон. Чизе ки мебинен ҳамаш 180 нархи донае. Касе десета мегирем ба ячак арзон мекунем. Нахи парти хушрӯ омадесай. Ча май кишодан и хели да гулш хушрӯ омадесай. Амира рангош битемге. Сабзати. Ай сабзам аст на барои модаро. Молочный уж стоит. Ҳозир расветгоша нишон метем як дар як. И сырхам дошта духтаро, сырхшам бинен чӣ хел необычное. Молочный. Бо молочный доштай. Молочный тёмный. На ранги зардный молочный чай читаре сай такшам хушрувак необычный. Мидами пека. Ишам чӣ хел хушрувак. Гули ипек буд настоящий да ёванани. Гули ипек буд неми. И сабзам е? Неха. Иран гули ипекай неха. На духтаро успет кунен скриншот када WhatsApp да партоен. Ман хел бестам. На фиолетови бу. Не розовича читаре шам хушрӯ. На бад кати. Ини гули ияй. Неха. Ина куи. Вай крангуш. ҳамаш духтаро гулҳои хушрӯ гулҳои новинка.